امروز دوره سیوم چمپیونات تاجیکستان میانی دسته‌های لیگ عالی آغاز گردید. در بازی اول تیم‌های فایزکندی ناحیه وسه و کوکتاش ناحیه رودکی با هم قوا آزمودند. شرح دیدار مذکور در گزارش همکاران ما. дар бозии якуми даври сеюми чемпионати мамлакат оид ба футбол дастаҳои файзканди ноҳияи восе ва кӯктоши ноҳияи рӯдакӣ бо ҳам рақобат карданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Исор баргузор шуда бо ҳисоби 3-1 ба суди тими файзканд хотима ёфт. ҳисобро дар дақиқаи 14 абдухалил боронов боз намуд. дар дақиқаи 25 ин ҳуҷумкунандаи бо маҳорати тими файзканд боли дуюм дарвозаи кӯктошро рахна сохт. партофти головарро шоҳрух сангов анҷом дод. то анҷоми қисми аввал футболбозони дастаи файзканд боз ҳам ба задани гол мушарраф шуданд. голи сеюмро низ абдухалил боронов ба самар расонида дар ҳисобаш хетрик сабт намуд. зарбаи нишонраси ӯ дар дақиқаи 33 зада шуд ва бо ҳамин натиҷа футболбозон ба танаффус баромаданд. дар қисми дуюми бозӣ футболбозони дастаи кӯктош бозияшонро каме беҳтар намуданд ва ҳамин буд ки дар дақиқаи 59 муҳсинҷон абдуғафуров бо истифода аз як имконияти хуби голзанӣ дарвозаи ҳарифонро рахна сохт ва натиҷаро тағйир дод. дар идомаи рақобат дигар кӯшишҳои футболбозони ҳарду ҷониб бенатиҷа анҷом ёфтанд. бо ин пирӯзӣ дастаи файзканд бо касби 7 имтиёз ба садри ҷадвали умумии лигаи олӣ баромад. фардо дастаи хуҷанд бо клуби марказии варзиши артиш ва душанбе бо хатлон рақобат мекунанд. дар бозии охирини давр дастаи эсхата дар майдони худ бо равшан рақобат мекунад. дидори дастаҳои саравшан истиқлол ба вақти дигар гузаронида шуд.